ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Мо бошад наворро оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаен доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. чемпиони пешинаи вазни ним вазнини UFC Ҷамал Хил ваъда дод ки якум рақами рейтинги вазни худ Магомед Анкалаевро ба нокаут равон мекунад. ман Магомедро ба нокаут равон кардан мехоҳам, танҳо барои оне ки ӯ одами хуб нест. ман ҳатто бо ин аблаҳ гап задан намехоҳам, аммо ӯ доимо маро паст мезанад. кӯшиш мекунад ки дар ин кор мухлисон низ ҳамроҳ шаванд. боз якчанд одами дигар бо ин корҳо машғуланд, аммо Анкалаев аз ҳама беақлтарини онҳост. ҳатто баъди оне ки UFC Халил Раунтриро доуталаб номидан ва ба ӯ муҳорибаи унвонӣ додан, ман дарҳол гуфтам ки бояд ба Магомед муҳорибаи унвонӣ диҳанд. ман ин корро кардам, аммо дар ҷавоб чӣ гирифтам? ин аблаҳ маро гирёнчак номид. агар ки ту муноқишаи воқеӣ хоҳӣ, пас ман чизро барои ту ташкил мекунам, гуфтааст Ҷамал. хотиррасон мекунем ки чанд рӯз пеш Магомед Анкалаев дар саҳифаи твиттери худ чунин суханҳо навишт: ман ният дорам ки моҳи мард Алекс Перейраро шикаст диҳам ва баъд ба ӯ реванш дар моҳи июл медиҳам. баъдан яктои аз ин бекорхуҷаҳо Ҷамал Хил ё ин ки Иржи Прохаскаро моҳи октябр дар Абудаби шикаст медиҳам, навиштааст Анкалаев. ва дӯстон, ҳамчунин ногуфта намонад ки Дана Вайт гуфт ки Анкалаев муҳорибаи навбатии худро зидди чемпион Алекс Перейра мегузаронад, лекин то ҳол муҳорибаи онҳоро таъин кардагӣ нестанд. ҷангори машҳури вазни сабук UFC Пэдди боварӣ дорад ки Ислам Махачев дар муҳориба зидди ӯ ягон шанс надорад. ман Исламро эҳтиром мекунам, ӯ чемпиони беҳтарин аст, аммо ман ба ғалабаи худ зидди ӯ боварӣ дорам. бигзор ки одамон хандидан гиранд. ягон кас маро дар октагон шикаст дода наметавонад. ягон одам дар сайёра ин корро карда наметавонад. ман ин чизро чунин тасаввур мекунам ки Махачев зидди ман ягон шанс надорад. ин боварии чемпионӣ аст. ман барои ҷангидан ва барои дар майдон баромад кардан ба дунё омадам. бале, барои баъзе одамон ин чиз хандаовар ба назар мерасад ва онҳо мегӯянд ки ту дар ҳақиқат боварӣ дорӣ ки Исламро мезанӣ? албатта мезанам. ту бояд гӯӣ ки барои ин корро кардан тайёрӣ. ман чӣ бояд гӯям ки ӯ аз ман зӯртар аст? ман тарсончак нестам, гуфтааст Пимблейд. ва дӯстон, бояд гуфт ки Пэдди Пимблейд айни замон 13-ум рақами рейтинги вазни сабуки UFC аст ва ташкилот ӯро хеле хуб пеш бурда истодаанд. аммо барои бо Ислам Махачев ҷангидан ба ӯ 2 ё 3 ғалабаи дигар дар кор мешавад. ва агар ки мо ба рейтинг назар кунем, пас дар он ҷо ҳама ҷангварони сахт қарор доранд ки барои Пэдди онҳоро шикаст додан осон нахоҳад шуд. дӯстон, чӣ гуна ки аз навори гузаштаи мо медонед, рақиби Доробшо Наботовро расман эълон карданд. рақиби ӯ варзигари бразилӣ Матеус Камило мешавад ва ҳозир оиди ин варзигар мо ба шумо маълумоти пурратар медиҳем. Матеус Камило, варзигари бразилӣ 23 сола бо рекорди 8-2 ғалабаҳо, 4 ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ, 2 ғалаба бо тариқи сабмишн ва 2 ғалабаи дигар бо қарори доваро. ана аз бохтҳо бошад, пас ӯ 2 бохт бо тариқи сабмишн дорад. аз ташкилотҳои машҳур Матеус дар чунинҳо баромад кардааст: Extreme Fighting Championship, Fury FC, Tough and Oof. айни замон ӯ 5 ғалабаи пайдарҳам дорад ва охирон муҳорибаи худро моҳи октябри ҳамин сол дар турнири Tough and Oof зидди Ҷонаско Соҷо гузаронида бо қарори доваро ғалаба ба даст овардааст. Матеус ҷангвари ҳаматарафа аст ва ин чизро ғалабаҳои ӯ тасдиқ мекунанд. акнун рӯзи 14 декабр Матеус Камилоро муҳориба зидди Доробшо Наботов интизор аст. Доробшо Наботов, варзигари 25-солаи тоҷик бо рекорди 8-0 ғалабаҳо, 3 ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ, 1 ғалаба бо тариқи сабмишн ва 4 ғалабаи дигар бо қарори доваро. Доробшо дар чунин ташкилотҳои машҳур ба монанди ACI Young Eagles, IMC Fight Night ва Ural FC баромад кардааст. охирон муҳорибаи худро Наботов моҳи ноябри соли 2023 зидди Мурад Беларов дар турнири IMC Fight Night 122 гузаронида бо қарори доваро ғалаба ба даст овардааст. чӣ гуна ки мебинем
дӯстон ҳар дуяшон ҳам Доробшо ва ҳам Матеус ҷангвари ҳаматарафанд, лекин Доробшо бо ҷангварони сатҳи дигар ҷангидааст ва боз ӯ бебохт аст. Ҳамчунин дар қадду қомат, дарозии дастон ва пойҳо ӯ бартарӣ дорад ва дар ин муҳориба Доробшо бояд ки ғолиб шавад. Лекин дӯстон, фаромӯш намекунем ки ин ММА аст ва як зарба метавонад ки бозиро дигаргун кунад. Муҳориба рӯзи 14 декабр дар Корея дар турнири Zombie Fight Night мегузарад ва ғолиби ин муҳориба соҳиби шартнома бо ташкилоти UFC шуда метавонад, чунки ин муҳорибаро худи Дана Вайт аз наздикӣ тамошо мекунад. Мо ба Доробшо омодагиҳои хуби беосеб ва ғалабаи дурахшон орзумандем. Шумо бошад дӯстон, фикру ақидаҳоятонро нависед. Ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.